салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 7 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд? Бо диққат гӯш кунед. Сехонагаи фурӯшӣ дар 33-юм микрорайони шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар поёни Корвон ва инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Чортути поёни ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Сехонагаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, дута ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди беморхонаи марказӣ. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обу нашавед, то ки аз навораҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. Якум сар мекунем аз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ноҳияи Фирдавсӣ мебошад дӯстони азиз, поёни Корвон, маҳаллаи Гулпарвар. Аз раҳи Калон то хонаи ҳамагӣ 700 метр аст дӯстони азиз. ҳавлӣ иборат аз бинои 3 ошёнага, ки дар дохилаш 11 дар хона ҳаст дӯстони азиз. Заминаш бошад 6.5 сотиқ замин мебошад. нархи хона 2 миллиону 700 ҳазор сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. боз хотиррасон мекунем, ки масоҳати умумии хона 326 метри квадратӣ мебошад. бениҳоят масоҳати калон аст, бинои калон аст дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон карданд. мо аз сабабе ки навор бениҳоят дароз аст ва хронометражи навори худамон тоғри намегирад, мо навори соҳиби хонаро ускорид кардагием. агар хоҳед ҳамин видеора қади дигар видеоҳо бе ягон хел ускорина тамошо кунед, марҳамат ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, даруни раёнда ҷойгир мебошад. кӯчаи Зебунисоб, об, барқ доимӣ назди беморхонаву мактабу боғчаи кӯдаконада ҷойгир мебошад дӯстони азиз. то даруни раён ҳамагӣ 100 метр роҳ аст. алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе бо ягон квартира ё замини холӣ, менависад соҳиби хона. нархи худи ҳавлӣ бошад 430 ҳазор сомонӣ, боз муомила дорад. барои харидорҳои аниқ ҳуҷҷатош ҳаст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. соҳиби хона менависад, ки фақат номери WhatsApp қатӣ метавонанд занг зананд. масоҳати замин 2 сотиқ мебошад дӯстони азиз ва дар ҳамин замин 3 дар хона, якта баня, якта кухни, хонаи майдаакаш детский ва мансарда 2 хона, коридори калон, баня. ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская область, шаҳри Шёлково, район Фряново, улица Первомайская, дом 19. хона дар 4 ошёна ҷойгир мебошад. бино аз 5 ошёна иборат аст. бинои панелӣ. хона 3 хонага бо масоҳати 62 метри квадратӣ. ҳуҷҷато 100%, отопления, газ, барқ, оби гарм, оби хунук 24 соата. мактаб, боғчаи кӯдакона, махӯза, дорухона, маркази тиб, беморхона ҳамаш пеши хонада қарор дорад, менависад соҳиби хона. агар ягон якхонага дар Душанбе бошад, алиш мекунем болои Сумбута, менависад соҳиби ин хона. нархи худи хона бошад 785 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5439 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар 33-юм микрорайон.
се хонага бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 8-умо шонаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошуна иборат аст. Дӯстони азиз, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги нест. Хонаи нав аст. нархи хона бошад 816 000 сомонӣ, 75 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла бозорчаи 33, бозорчаи 32, мактаби Умари Хайём, боз дигар мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди беморхонаи марказӣ ва чорраҳаи Файзобод ду хонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошуна иборат мебошад. дӯстони азиз, бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст ва дар минтақаи беҳтарини шаҳри Ваҳдат ҷойгир мебошад. худи хона бо таъмири нав замонавӣ таъмин аст ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона бошад 480 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи занзара пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Чортути Поён ҷойгир мебошад, наздикии Раи Нав. ҳавлӣ дар умум иборат аз 4 сотиқ замин, бинои дуошонага, 7 дар хона мебошад. дӯстони азиз, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст, бо таъмир мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. нархи ҳавлӣ бошад, дӯстони азиз, 900 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, 4 сотиқ замин, 7 дар хона дар маҳаллаи Чортути Поёни, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, шаҳраки Истиқлол. ҳавлӣ иборат аз 14 сотиқ замин дар сертификат ва боз 4 сотиқи дигар без сертификат. 5 дар хона дорад. калидори калон, долон, падвал, ошхона ҳамаш ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад 950 000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаи занзара пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.